саволҳо оинаи тафаккури кӯдаканд. кӯдаки 7-11 сола кунҷгоҳ ва ҳавасманди донистани ҷаҳони атроф аст. бинобар ин пайваста савол медиҳад. нақши волидайн ва омӯзгорон дар ин марҳила ниҳоят муҳим аст. ба ҳар як саволи кӯдак бо ҳавас гӯш кардан ва то ҳадди имкон посух гуфтан лозим аст. таҷрибаи муосири ғарбӣ пешниҳод мекунад, ки ба кӯдак ҳатто агар ҷавобро надонед, бо ҳамроҳи ӯ ҷавобро ҷустуҷӯ кунед. ин раванд худ як дарси фикрронӣ мебошад. дар шарқ ҳикмате аст: кӯдаки напурсанда намеомӯзад, ки аҳамияти савол доданро таъкид мекунад. кӯдак бояд эҳсос намояд, ки савол доданаш амали хуб ва дилхоҳ аст. агар волидон ба саволи фарзанд бо бетаваҷҷуҳӣ ё сарсарӣ ҷавоб диҳанд ё кӯдакро саркӯб кунанд, бас кун, бисёр савол медиҳӣ, дар дили ӯ ҳайрати донистан хомӯш мешавад. баръакс, вақте омӯзгор ё падару модар барои фаҳмондани чизе вақт ҷудо мекунад, масалан бо расм ё мисол ҷавобро мефаҳмонад, кӯдак на танҳо ҷавоб, балки тарзи фикр карданро меомӯзад. ғайр аз ин, савол додани кӯдакро метавон ташвиқ кард. масалан, ба даст хондани як ҳикоя ба фарзандатон бигӯед, ки худи ӯ як савол дар бораи қаҳрамони ҳикоя диҳад. ё дар дарс омӯзгор метавонад ҳангоми шарҳи мавзӯъ аз хонандагон пурсад: ба назари шумо чаро чунин шуд? ин гуна саволу ҷавобҳои интерактивӣ тафаккури интиқодӣ ва мантиқии кӯдаконро парвариш медиҳад. оё шумо волидон ва устодони азиз ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? лутфан назари худро нависед. сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. новобаста аз боду ҳаво ва фасли сол, оилаи мо сири хурдакаки худро дорад. Линдавид бо витамини D.